ҳунари гулдӯзии чакан аз маъмултарин ҳунарҳои миллии занону бонувони кишвар ба ҳисоб рафта, бо гузашти солҳо ин навъи гулдӯзӣ ки аксаран дар матоъҳои пахтагӣ ва абрешимӣ офарида мешавад, диққати сайёҳон ва оламиёнро ҷалб намудааст. дар чорабинии рӯзи мудди миллии чакан намояндагони вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, тарроҳони ватанӣ ва ҳамзамон меҳмонон аз хориҷи кишвар иштирок доштанд. зимни ифтитоҳи чорабинӣ гуфта шуд ки соли равон аз ҷониби тарроҳони ватанӣ зиёда аз 6000 либосҳои чакан омода гардидааст ки маблағи онҳо ба 1,5 миллион сомонӣ баробар аст. дар намоишгоҳи рӯзи мудди миллии чакан, куртаҳои чакан ки бо тарҳи миллӣ ва замонавӣ омода гардиданд, ба намоиш гузошта шуданд. ба андешаи меҳмонон ва тарроҳоне ки дар чорабинии мазкур иштирок доштанд, баргузории чунин чорабиниҳо табодули таҷриба мегардад. изҳору сипоси миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки имрӯзҳо барои мо тарроҳон, барои мо ҳунармандон тамоми шароитҳоро фароҳам овардааст ва бубинед ки имрӯзҳо дар давлати азизи мо, Тоҷикистони азизи мо, баргузории чунин чорабиниҳо хеле ҳам рушд ёфтааст ва тарроҳони мо имрӯзҳо бо коллексияи либосҳои миллии тоҷикона рангоранг ба ҷаҳониён муаррифӣ сохтааст. албатта ки тавассути чунин чорабиниҳо мо метавонем ки фарҳанги либоси миллии тоҷикро дар арсаи байналмилал муаррифгар бошем. мо тарроҳон бояд ки дар ҳар як коллексияҳое ки меофарем, дар онҳо ҷузъиётҳои миллиро, ана ҳамон чакани миллии тоҷиконаро ба ҷаҳониён муаррифгар сохта бошем. аз ҳамин лиҳоз метавонем ки дар ана ҳамон офаридаҳои либосҳоямон инъикос гардонида бошем. барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ҳамасола аз ҷониби роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои амалӣ андешида шуда, ба ҳунармандон имтиёзҳои бештар дода мешавад. соли равон бо дастури бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон аз 120 грант ба маблағи 5 миллион сомонӣ дар соли 2024 ба 200 грант ба андозаи 15 миллион сомонӣ дар соли 2025 расонида шуданд. яъне ҳаҷми грантҳои президентӣ 3 баробар зиёд карда шуд. аз соли 2025 то соли 2030 ҳар сол ба андозаи 15 миллион сомонӣ барои ташкили 200 гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон равона мегардад, ҷудо карда мешавад. чунин иқдомҳо боиси хушнудии занону бонувони кишвар гардидааст ва онҳо кӯшиш мекунанд ки аз пештара бештар ҳунарҳои мардумиро рушд ва ҳамзамон дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд.